мо бояд дигар шавем. Сиёсатдор бояд дигар шавад. гапи ман нест. Сиёсатдор бояд иваз шавад, сиёсатмадор бояд иваз шавад. Яъне ки аз болои. ассалому алайкум ҳамватанони азизу гиромӣ, шогирдони муҳтарам, ҳамзабонони азиз, ҳамватанони азиз, касе ки мана ҳозир гӯш карда истодааст, як муроҷиати ман ба ҳам мардуме ки ҳукумат ба кор мекунанд, ба тамоми вазирон, ба тамоми коргарони ҳукумат, муроҷиати ман ба тамоми халқи тоҷик, муроҷиати ман ба тамоми ҳаме влогерое ки влогерӣ карда истоданд дар интернету дар дигар ҷоҳо, сета ҳамин чиза гуфта гузаштанӣ ҳастам. Ҳамватанони азизу гиромӣ, якум муроҷиати ман ба тамоми кормандони ҳукумат. ҳамватанони азиз, баъзе влогерое пайдо шудааст ки номи мана истифода карда, аз баромадҳои ман гирифта, бурида, тоза карда, баъзан суханҳо гирифта, ба манфиати худошон истифода бурда истодиянд. аз даруни вай монтажа чапана карда халқ ба дигар хел фаҳмонда истодиянд. хайр мақсади ино маълум, мақсади ино якчанда мақсад дорад. ино мақсади асосии ино ман нестам, мақсади асосии ман ва ё дар корам нестам, ва ё уже дар бораи президентамо, дар бораи тамоми вазиро, дар бораи тамоми раисои вилоятҳо, дар бораи раисҳои шаҳрҳоям ба фикрам як уже роликҳои ганда карда тамом карданд. Дигар намедонанд ки бо кия ганда кунанд, дигар намедонанд ки бо ки ба неш зананд. баъд аста бо ман ба часпидагӣ. акун барои чи ман ба часпидагӣ? Ман рости гап даже намедонистам ки ино дар бораи хеле мардуми коргарои ҳукумат ҳамин хел роликҳои безебу ноҷо кардагӣ аст. ман ина намедонистам. дирӯз ки коргаро ман гуфтам ки як бор анализ карда биромада дидан, баъд фаҳмидем мо. ман вақт надорам ки ин чизҳоро бинам. барои чи ман ба ино часпидагӣ? барои чи именно Давлатов ба ман ба часпидагӣ? чунки мақсади асосии ино чи? мақсади асосии ино ҳамине ки чандин маротиба комментариҳои мо ба навистанд ки ҳамин мардум баъзе ҳамино ки Тоҷикистон ба кор кардан намешавад, Тоҷикистон ба бизнес накунед, Тоҷикистон ба бизнесита мегиранд. бисёр комментариҳои мо ба менависанд ки ҳама ютубо баромадҳои ман ба чиба ки вон намефаҳманд мақсади асосии ман дар чи аст, барои чи ман ин корро мекунам. хай худо надодаст ҳамин фаҳмиша ҳамуно ба ман ба часпидагӣ ино сабабаш ҳамин ки ман ягона инсоне ҳастам ки ҳозир кушоду равшан бизнесмена даъват карда истодам ки омада ватан ба меҳнат кунед. ман ягона соҳибкоре ҳастам ки кушоду равшан ин корро карда бизнеса омӯхта истодам дар халқи тоҷик. ягона мумкин шахсе ҳастам ки публично беҳад бисёр ташаббускорона меҳнат карда истодам ки сатҳи именно фаҳмиши халқ дигар шавад, фикронаи халқ ба пеш равад ки мо ҷамъията мо як талчок дода пештартар бибурдан тавонем. барои ҳамон ино ман ба часпидагӣ, чунки ино ба ман дар кор нестам. ино мехоҳанд ки гашта мана истифода бурда бо мардума убедитсия кунанд ки мана дидед Давлатове ки мегуфт ки биёед Тоҷикистон ба кор кунед, ҳолаш чӣ шуд? Мана бинед Давлатов ки мегуфт ки омада ҷои корхона созед, мана дидед чӣ кардан? Просто ино мехоҳанд ки номана истифода бурда бо давлата сиёҳ кунанд, бо халқа давлат қатти муқобил созанд, бо шӯриш андозанд. мақсади асосии ино мана ин. ино ба ман дар кор нестам. ман коргари ҳукумат набошам, ягон кас ба корам набошад, ягон кас нашиносам. ман кори худам қатти мегардам. мақсади асосии ино мана ҳамин аст, чунки ман ягона инсоне ҳастам ки кушоду равшан гуфта истодам, халқа даъват карда истодам барое ки меҳнат карда барои пешравии ҷамъияти мо. барои ҳамон ва ё мехоҳанд ки ҳукумата ман қатти чапа кунад, ё мана ганда кунанд дар назди коргарои ҳукумат, ё ҳукумата мана ганда кунанд дар ки мисол оддӣ карда гӯем ҷанг андохта ганда муқобил сохтан. не ки ман гумон мекунам ки одаме ки мефаҳмад ин чиза, одаме ки ин чиз ба сару кор кардагиҳои ба ақл аст, ин чизҳо бояд ки мушаб накунад. мақсади асосии ман чи? дар Тоҷикистон рафта меҳнат карда истодагим. мақсади асосии ман чи? ин миссияи ман, миссия, ҳар як инсон як миссия дорад, як мазмуни ҳаёташ аст. миссияи ман чи ай? дар ҳамин нисбати Тоҷикистон, нисбати Тоҷикистону миллати ман. якум, ман ба Тоҷикистон омада меҳнат карда истодам ба мақсаде ки сатҳи фаҳмишу профессионализми соҳибкора боло бардоштан. ки
соҳибкоро профессионал шавад, соҳибкоро ба пеш равад, ки агар ки ҳозир ба даромади ҳамин соҳибкор 1000 сомонӣ бошад, 10,000 шавад, 10,000 бошад, 100,000 шавад. Чиба? Сабабаш чия? Вақте ки соҳибкор бизнесаш профессионал нешуду ба қувват шуд, обороташ зиёд мешад. Обороташ ки зиёд шуд, налога зиёдтар метиҳад. Профессионалне ки бизнес кардана ёд гирифт соҳибкор, мо як муҳити сармоя ҷалб кардана тайёр мекунем барои сармоя овардан ба Тоҷикистон. ин се чорумаш ин ки вақте ки соҳибкор кораш дуруст шуд, банкрот намешавад. ин то есть панҷумаш ин ки вақте ки соҳибкор кораш пеш барафт, ҷои кор бисёр мешавад. ман ба мақсади ин корро кардастам ки ҷои кор бисёр шавад, халқи мо ба ҷои кор таъмин шавад. ҳамаи ино куллан якҷоя шуда иқтисодиёт ба вилоят мекунад, иқтисодиёт ба таъсири калон мерасонад. имрӯза барои иқтисодиёти Тоҷикистона пеш бурдан ягона роҳе ки ҳаст, ин сармояи даруния бедор кардан, мардума фаҳмонда, мардума илм додан ки мардум ҳукумат қати якҷоя кор кардана ёд гирад. дар ҳамин шабу рӯзи имрӯза ин ягона роҳ аст. чиба ки бозори иқтисодиёти Тоҷикистон барои соҳибкори беруна вай ҷалбкунанда нест. чиба ки вай фикр карда мебурад, ман сармояма кадом давлат бигузорам ки тезтатар сармоям гашта биёду, бо даромади зиёдтар гирам. бозори Тоҷикистон майдаа чиба ки насления аҳоле кама, як дуюмаш ин ки даромади аҳоле паст аст, харидгорӣ кардан кам метавад. барои ҳама қадар асосӣ мақсаде ки ман меравам ба Тоҷикистон, ин мақсади асосӣ ман ҳамин аст ки ба иқтисодиёти Тоҷикистон, ба шароити халқи тоҷик як хизмат кунам, як хизматам расад, як сабабгоре шавам, як ҳисса гузорам барои ҳамин ватан. барое ки ҳамин ҳиссаи ман як натиҷа тиҳад, ман якта худам ҳамин кора карда намедам. барои ҳама ман илм меомӯзам ки ман дар ҳамин муддате ки як сол ман дар Тоҷикистон истодам, зиёда аз 3000 бизнесмен ман тарбия кардагӣ. ин 3000 меҳнатҳои мана ҳозир мардуми тоҷик як 5 сола баъд мебинад натиҷаша. як рӯз ба намебинад, як 5 сола баъд мебинад. ҳар сол ман таги $1 миллион инвеститсия мекунам Тоҷикистон ба. аз 500,000 то $1 миллион ҳар сол. кадом бизнесмени тоҷик аз дигар давлатҳо кор карда оварда истода самин хел. ҳар сол аз 1000 то 3000 одами бегона оварда Тоҷикистон ба шинос карда, ҳамин авай соҳибкор аст. аста фаҳмонда истодем ки Тоҷикистон ҷои обод аст, биёед кор кунед халқи тоҷиқатӣ. мо ин кора карда истодем. мо доимо меҳнати ман ин аст. вақте ки мардуми мо дарс метиҳед, меомӯзед, мегӯед ки бародар хе ҳамин кора кун хати мо, халқи мо асад нобовар шудагӣ, додараш ба бовар намекунад. ҳозир ки бегона додараш ба боварӣ намебиёрад, бовариш намебиёяд. барои ҳамо аз сабабе ки ино беҳад якдигараш ба боварӣ надорад, ман чӣ кор карда истодам? ин сабаб аз сабаби ки боварӣ камай, ман худам рафта ҳамонҷо ба аста карда истодам. ҳам соҳаи кишоварзӣ ба, ҳам соҳаи иқтисодия ба, ҳам мисол селски хозяйство кишоварзӣ, ҳам дигар соҳаҳо ба, ҳам банковская структура, дигар соҳаҳо ба, ҳам аста кушода ман худам карда нишон дода истодам. чиба ки бисёро мегӯянд не Тоҷикистон ба намешавад. чиба намешавад? намемонанд то як кардан. чиба намешавад? қонунҳои Тоҷикистон беҳтарин қонунанд. ватани беҳтарин дорем, миллати беҳтарин дорем. не ки агар ки мо ва ганда карда гаштан гирем, ягон кас пеш ин баҳра намебарад. ман ватанам ба сахт боварӣ дорам, ман ҳукуматам ба сахт боварӣ дорам, тамоми роҳбарои ҳукуматам бовар дорам. чиба ки ман агар ки барои чӣ ман боварӣ дорам? ман мегӯям шумо ба, ман бояд ки шумо бафаҳмонам чизе ки ҳамаотон чизе фаҳмед. шумо тасаввур кунед, ин муроҷиати ман тамоми халқ ба озе, тамоми ҳама ба. шумо фикр карда буред, ҳозира буҷети давлати мо хеле бисёр нест. мо як давлати баъд аз ҷанг баромадем, ҷанги гражданӣ. ҳамонам худо мо ташкил кардем. мо буҷети бақувват надорем, иқтисодиёти бақувват надорем. не ки сарфи назар ҳамин иқтисод набудагиам роҳҳо шудан аста. душанбе дар омада бинед шаҳрҳо шуда истоданд, аста корхонаҳо шуда истодааст, аста ҷамъияти мо дигар шуда истодааст. не ки барое ки ин чи тезтатар шавад, мардум илм гирифтанаш дар кор, мардум халқ давлат ба бовар карда якҷоя кор карданаш дар кор. агар ки халқ давлат ба бовар накунад, давлат халқ ба бовар накунад, ино якдигараш ба такя карда кор карданаш дар кор. мо бояд ки халқа мо якҷоя давлат қади кор кардан ба даъват кунем. ман ин хел кор кардана мо дар ин миллатай, мо ҳамамо якҷоя шуда қабати президентом истодан дар кор, қабати роҳбарои вилоят ба истодан дар кор. тавонои биё қабати мардум ба исто кор кун, биё қабати ҳукуматамон ба истода кор кун, хизмат кун.
ҳамин хел карда мо миллату мо обод мекунем, ватану мо обод мекунем. Мо дигар роҳи дигар надорем. ин муроҷиати ман ба тамоми ҳукумат, мардуми ҳукумат ба кормекардагӣ чо ки ин мардум ман ба часпидааст баъзе ин влогеро аз сабабе ки сахт боварӣ дорам ояндаи ин давлат ба, сахт боварӣ дорам ояндаи иқтисодиёту ин миллат ба, сахт боварӣ дорам. Ҳамин ба ман меҳнат мекунам. Ман меҳнат карда истодам. Вақте ки ман росташо мегӯям меҳнат мекунам, нигоҳ кунед, баъзе одамо ақлаш намегирад ку одам чашми одам чашмаш қатӣ намебинад, одам ақлаш қатӣ мебинад. Чашми одам ҳамон чиза дидан метавад ки ақлаш гирад. гӯши одам ҳамон чиза шунидан метавад ки ақлаш гирад. вақте ки шумо ду одам ба гап мезанед, якташ мефаҳмад, якташ намефаҳмад. Неки ранги ҳама карру гонг шумо нигоҳ карда меистад, неки намефаҳмад ку охе. барои ҳамон баъзе одамо ақлаш намегирад корои ман карда истодагия, гапҳои ман гуфта истодагия ва ё фақат ин кора инкор мекунад. ҳар чизе ки инсон фаҳмишаш ба намерасад, ин чиза вай инкор мекунад. ин намешад гуфта. барои ҳамон ино ман ба часпидагӣ сабаби асосиш ҳамин. халқа даъват карда истодам барои ба ҳукумат якҷоя кор кардан. халқа муҳоҷират даъват карда истодам ки пулата расход накун, омада туй бозӣ накун, пулата ҷамъ кун, оварда корхона соз. халқа даъват кардам ки аз хонасозӣ ба корхонасозӣ бед. якҷоя шуда қатъи ҳукумат кор кунед. барои ҳамон ино ман ба часпидагӣ. барои ҳамон ман миннатдорам аз ҳукумати Тоҷикистон. чиба ки дар як соле ки ман кор кардам, ман вақте ки ман гармхонама сар кардам кора, зиёда аз 40 бор 50 бор раиси ноҳия баромада хабар гирифт. маълим чӣ кор карда истоед, кортон шуда наст ё не? Коргарон ман ба мегӯд ку зиёда аз 20 бор қариб раиси вилоят рафтагӣ ҳастанд. ман хеле миннатдорам аз раиси вилояти Суғд. ман хеле миннатдорам. чиба ки хеле хизмат карданам барои анамин действительно иқтисодиёти мо пеш рафтан. ман олимам, ман даҳоми дунё гашта дида истодиам. ман ин чиза дида истодиам ман. фаҳмида нет? ман хеле миннатдорам раиси вилояти Хатлон. ман хеле миннатдорам муҳтарам президентамо. ман хеле миннатдорам аз тамоми кумитаҳое ки вазирое ки гуҷоба кори ман афтид. ҳамино дар ҳақиқат дастгирӣ кардананд бачаҳо. қонунҳои мо қонунҳои беҳтаранд. кумитаи сармоягузорӣ, фаҳмидани тамоми ҳамин кумитаҳо ба бисёр одамои хубу одамои баақл шистагӣ ҳастанд. не ки вақте ки ин ҳукумат аст барои ин система ҷунбида рафтанаш ба ҳама кор карданаш дар кор. як кас ду кас не. ман ҳамаашон миннатдорам. ман аз кумитаи наллоҳ хеле миннатдорам. вай дафъа справка пурсида будам, ҳамаша карда роҳӣ кардан. ман роҳӣ кардам Россия уже ман ба хабар додан ки наздики ба мегурзонем гонорари шумо. вақте ки гурзондам, ман рафта ҳамин налогам Россия ба намемонам, бурда ватанам ба метиҳам. ман бар ин бачаҳо бо пайдо мешад ки охе. ман соҳибкора тарбия карда истодам ки илтимос налогата ҳукумат ба супор. чиба ки ин ризқи камбағалай, ин пенсия анамон одамое ки ману ту кӯдак будем меҳнат кардан, вай муаллиму, вай духтуру, вай чиёай. барои ҳама ино ман ба часпидагӣ мехоҳам ки шумо мақсади мана дуруст фаҳмед. мақсади мана бояд дуруст фаҳмад ҳукумати Тоҷикистон. дуюм муроҷиати ман ба тамоми соҳибкоро: гӯш накунед ин влогеро. ба халқ муроҷиати ман: гӯш накунед. ҳамон инсоне ки аз сухани вай як фоида нест ба халқи мо, ба ватани мо, просто гӯш накунед. касе ки халқи мо тела кардан аз шӯриш андохта истодааст, воя гӯш накунед. бадбахтарин инсонан ино. ин хел мумкин не. ин хел ба мо ҷамъиятро пеш бурда наметавем. муҳтарам соҳибкоро, муроҷиати ман шумо ба чизе ки нагӯдам мехелед инсоно, мо бояд меҳнат карда бо компания созем, бо корхона созем. ҳазорҳо бо корхона месозем. ҳазорҳо фарзанди тоҷика бояд ки мо тарбия кунем. ҳар сол 110 000 фарзанд тамом мекунад. фарзанди тоҷик мактаби миёна, аз даруни вай ҳама вай беақл нест. мо бояд ки меҳнат карда кофта ёфта ва кадр сохта тарбия карда мебурем. ҳамаошон. ман хеле миннатдорам аз вазири маориф. хеле дигаргуниҳо шудагӣ аз соҳаи маориф ба меҳнатҳо бисёр шудагӣ. ин чизҳоя қадр кардан дар кор. барои ҳамон
мехоҳам ки шумо фаҳметон. ман муроҷиати ман ҳозир сухане гуфта истодагим халқ ба ҳамватанони азиз, гӯш накунед сухани мардума, гӯш накунед. гӯш накунед сухани ҳамон мардуме ки халқи моя шӯриш ба халқи моя парокандагӣ ба дават мекунад, халқи моя муқобил дават мекунад. Не, мо ин хел дигаргунӣ бояд насозем. мо ин хел мо агар ки хоҳем ки пешравӣ шавад, ин роҳа бояд мо вибор накунем, интихоб накунем. Пешравӣ меша чӣ хел? Муносибат кардан, муросо кардан қатӣ. муросо кардан мо дар кор, омада шишта кор кардан дар кор, якҷоя. Барои ҳамон муҳтарам соҳибкоро, муҳтарам халқи азизам, ягон вақт гӯш накунед ин хел влогерҳоя. муроҷиати ман ба ҳамин хел влогерҳо, бародарои азиз, номи мана истифода набар. агар ки худат тавоноӣ, худат ақлатай, худат илматай, илмат қатӣ убедит кун мардума. ту дигарҳо истифода накун. ман ягон каса истифода намекунам, ягон чиз ба. чиба ки ман илм дорам. ман илма мехоҳам ки тиям. нияти ман пок аст. ахотира набурод, бародари азизам, кадомоитон ки бошед влогерҳо. қуввати одам пул ба нест. қуввати одам вазифа ба нест. қуввати одам гап ба нест. қуввати одам ният ба аст. ман ниятам пок аст. барои мана худованд роҳбарӣ мекунад касбу кори ман ба. чиба ки ман шабу рӯз дар такяи парвардигорам. мана худованд касбу корам ба роҳбарӣ мекунад. ту наметунӣ ки номи ма сиёҳӣ биёрӣ. ту наметунӣ ки мана ганда кунӣ дар назди ҳукумат. ин кора накун. чиба ки ҳар ки ба душмании халқ равон аст чӯбар, зуд бошад ки сари хеш чӯ гирдоб хӯрад. устод Саидо Насафӣ чандин асрои пеш ин гапа гуфтагианд. ман хизмати халқ ба хизмати худо ба ҳастам. ту бошӣ ки ба хизмат мекунӣ. ба кадом мақсад то ин кора мекунед? ба кадом ният то ин кора мекунед? аз ҳукуматдоро ба тамом кардед, ганда карда, акун нисбати моҳо барасид. чиба ки ман ягона инсонам ки халқа даъват карда истам барои ҳукумат қити якҷоя кор кардан. ман тарафдори ҳукуматам, ман дастгирӣ мекунам. ман аз паси ҳамон инсоне мерам ки халқам ба хизмат мекунад. дар ҳамин шабу рӯз оромия ҳукумат нигаҳ дошта истодааст. мо як буферни зона ҳастем барои бивши СССР, барои СНГ. шумо хотиратон набурад. мо як давлати кӯчак ҳастем. як давлате ҳастем ки мо хеле ресурсҳои хуб дорем, не ки кадрои хубамо ки кам ҳаст, ҳамин рӯзҳо ба гирифтор шуда истодем. ман бароматума карда истодиам ба кадом мақсад? ба ҳамон мақсаде ки халқи мо давлат якҷоя шуда кор кардан мо дар кор. бачаҳои тавонома Тоҷикистон баромада набуравед, гашта биёед. кадомоитон ки соҳибкоред дар дигар давлатҳо кор кардин, ақаллан каме ҳам бошад, омада камакак ободӣ кунед, ақаллан майда корхона созед, додари хоҳари худотон биёд кор кунад. ақалла ҳамин кора кунед. мақсади асосии мана инай. ин миссияи ман ҳамина. мана худованд барои ҳамин сохтагӣ. чӣ хеле ки мана ҳамин телефона барои гап задан сохтагӣ инсонҳо, ё микрофона барои як чи, ё ки лошка барои хӯрок хӯрдан, мана худованд барои ҳамин сохтагӣ. миссияи ман ҳаминай. ман бояд ҳамин кора кунам. барои ҳамон ман ки ниятам пок аст, бародари азизам, ман то мурданама хизмати халқама мекунам, хизмати худованд қатъи. мана ягон чи гразид нест. бисёратон навистед ки давлатова маҷбур кардан. баъзе комментариҳо хондам, дилам зиқ шуд. баъзетон навистед ки давлатова маҷбур кардан вақти коронавирус ба гуфт ки дору бепул ба лиса додан истааст. бародари азиз, ман ба лиса хоб рафтам. ман худо метарсам. ту ки ман пеши ту баъд шодтиям. бародари азизам, ман гуфт дидагима мегум. ҳамон як қисми дорое ки помощ ба омадагӣ буд, тамоми мардум ба бепул личение кардан. том числе ман баам кардан ки ман худам шароит дорам, ман харидам ба. мардуми мо ҳама қадар шубҳанок шуда, гумонбар шуда, дурӯғгӯ шудагӣ ки гапи рост ба бовар намекунад. ман намедонам чӣ ба халқи мо то ба ин дараҷа рафта истодай. гапи рост гӯед, бовар намекунад. вақте ки маслиҳати рост метиҳед, бовар намекунад. баъзеҳошон дар хуҷанд бо чӣ овоза карданд? баъзеҳошон дар хуҷанд овоза карданд ки боғҳое ки Давлатов бурда нишон дод, ҷаноби олию муҳтарам президенту халқа, ин боғҳои худаш набудааст. шумо то кадом тараҷая худотон ба ҳама қаллоф зада дурӯғгӯ шудагӣ ҳастед ки сухани роста бовар намекунед. шумо гум мекунед ки пеш аз оне ки сарвар давла як ҷо мерад, амният ин чизҳоя тафтиш намекунад. ҳама қадар
дурӯғгӯӣ ба бовар мекунед, дурӯғи худотонро паҳ мекунед, дурӯғи худотон қати ғута шуда бурафта истодед. Баъзеатон рост ки мегӯед, одами роста бовар намекунед. чунки рост гуфтан ба виҷдон дар кор, рост гуфтан ба худотарс будан дар кор. ман ҳамин хел одаме ҳастам ки дарони берунам як. ман тайни обра ҷиз надорам. дарони беруни ман якай. барои ҳамон ман шаффоф гап мезанам, рӯйрост гап мезанам. чиба чӣ хеле ки ҳаст ҳамон хел ман мегӯм. барои ҳама қадар бисёр одамо ин чи барои ваё ақлаш ки намерасад, ҳаме чиза дурӯғ қабул мекунад. шарм намекунед он мехел. барои ҳамон илтимоси ман тамоми влогероба, агар ки як хизмат кардан метавонед барои беҳбудии халқи мо, барои ин дунё шо он охираташ кунед. он агар наметавонед кардан, ин кора накунед. оқубати шумо хуб нест. нияти нека оқубаташ хуб аст, нияти бада оқубаташ хуб нест. ягон кас бори каш ба манзил намерасад. ахотир набароред. ман боз бори дигар ба ҳамаи мардуми тоҷик гуфтаниам ки бародарои азизам, суханои видеои ҳамин хели инсона гӯш накунед. ино номи мана истифода мебарад, номи баъзе ҳукуматдора истифода мебарад. ҳамин чорни пиар гуфта мегӯянд, вай мекунанд. ино ҳамин кора карда истоданд, барое ки ҳамон каналошумо подпискас бисёр шуд, барое ки просмотрс бисёр шуд, то есть тамошобино бисёр дарон. чунки мардуми мо хубба эътиқод надоштааст. сухани хубба дар омада гӯш намекунад, ақлаш намерасад. мана ягон чи гандагуд, мана фалон раиси вулад ин хел кардааст, фалон вазир ин хел кардааст, фалон чи ин хел. ҳамин хел нависта ягон сурат мепартод, халқи беақлам ҳамин тез баъзеш дар омада гӯш мекунад. одами бахли ин чизҳояк бояд нигаҳ накунад. ман гумон мекунам ки агар ки ману шумо дастгирӣ накунему, надарем, тамошо накунем ҳамин хел картинкаҳои, ҳамин хел суханои бада, майни сарамо тоза меистад. як дуюмаш ки ҳамино гуфта нигоҳ мекунад ки агар ки ману шумо реагирова накунем, реаксия натием, дигар бас мекунад ҳамин кора. барои ҳамон ҳамватанони азизам, тамоман ҳамин дидед ки дар бораи президентамо гапи бад задагӣ, дар бораи вазирамо, дар бораи халқамо, ягон вақт сухани бад, сухани ганда ягон вақт ба хубӣ намебиёрад. дар ягон тарафи дунё хубӣ намебиёрад сухани бад. дар ягон тарафи дунё ободӣ намебиёрад сухани бад. просто халқи муҳтарам, ҳамзабонои азизи ман, просто дар омада тамошо накунед. тамошо накунед. ҳамон чизе тамошо кунед ки баҳра мебаред. ва ё нигоҳ кунед, агар ҳамон ютуб ба ҳозир тамоми ҳамин влогеро ҳамин кора карда истоданд. фақат ҳамон заголовка барои ҳамон ранге ки моҳигир рафта як кирмча қапида кручок карда мегирад, заголовка фақат ё номои одамои известна мемонад, ё суратҳои кадом ягон коргарои давлатӣ мемонад. ягон чиз ки лиш би шумо дар омада нигоҳ кунед. барои чӣ? барои диққати шумо ҷалб кардан ҳавайба надароед ва ё ҳамаш дурӯғ аст. барои ҳама қадар барои пул кор карданашон аз интернет ҳамин кора карда истодиянд. влогерои азиз, наход дигар мавзӯъ нест ки шумо як баҳра биёред халқамо ба. наход дигар як мавзӯъ набошад ки халқамо тарбия кунед, беҳбудӣ ба ки шумо ҳамин кора мекунед. он шумо оқубаташа худо ба хайр кунад. шумо ман доимо дар дуои халқам ҳастам. ҳамватанони азизу гуроме, ману шумо, ман дар хизмати шумо ҳастам. шабу рӯз тамоми дарсоба биед, китоб хонед, мақсади асосӣ мана гиред, истифода баред. дар як чи ҳайрон мешавам. 23 сол боз мешавад, имсол 23 сол аст ки ман дарс мегӯям. зиёда аз 1 миллион 200 чанд ҳазор одам дарсҳои мана гузаштагӣ аст. дар тамоми дунё зиёда аз 2 миллион, таги наздикӣ ба 2 миллион китобҳои ман дунё ба панҷ шудагӣ ҳастанд. ҳама қадар сол дар тамоми дунё дарс медодам. ҳозирам дарс медам. фақат ҳурмату эҳтиром дорам. не ки вақте ки тоҷикистон ба омада хизмат кардам, меҳнат карданам, машиник мегӯянд мана хизмат мекунам, гашта мана ганда мекунанд назди ҳукумат. ба ҳама мардуми бегуна ба хизмат кардам, рӯи даст мегардонам. мана тоҷикистон ба омада хизмат мекунам, миллати худам мана хор карданай. вақте ки ман дарс метиҳам, даже прямой эфир ба тамоми мардуми бегуна саволҳои баақлӣ дода меомӯзад. яктан имта ҳамин баъзан тоҷико медароду ҳамон прямой эфир бам ганда менависад. аз бахилиҳошона.
просто шумо бовар намекунед ки ҳамин хел як бачаи кӯҳистонӣ аз баъзе ту нақс шуда бурафт. Просто баъзе ту бовар намекунӣ, нафсат ба зӯрат намерасад. худата эҳтиёт, худата идора кардан натоиста истодӣ. шарм кун. худо шумо ба инсоф диҳад. А ман паси мақсадам мерам. шумо мана ягон вақт аз мақсадам доштан наметоед. ман то мурданама хизмати халқама мекунам. То мурданама. шумо мана ягон вақт ақидаи мана куштан наметоед. ягон вақт комментарҳои бадатон қатӣ ганда карда мана пеши дигароба шумо ягон вақт пеши кори ман гуфтан наметоед. чунки нияти ман пок аст. худованд ман ба ёрдам мекунад. худованд ман ба дастгирай. а хотир набароред. барои мо ҳамватанони азизам, дар хизмати шумо, хизматгори шумо. худо ҳофиз, ба хона обод бошед. ба ҳамаотон раҳмати калон мехоҳам ки мана ин далши монтажи ҳамон видеое ки пурраи видеое ки ман дар бораи чӣ гуфтагӣ будам тамошо кунедтон. монтажи ҳамон видео худатон хулоса бироред. мехоҳам ки монтажи далши видео пурра ҳамон видео бошад ки шумо як бор худатон хулоса бироредтон.